идомаи романи фирдавсӣ. Мушоара. Шунидаед устод, султон шоҳномаро хеле писандидааст. дирӯз абдулвоҳид ба наздам омада буд. мегӯяд, султон маро талабида буд. рафтам, шоҳнома рӯи мизаш буд. фармуд, бигир як боб аз корҳои рустам бихон. варақ задам. боби ҷанги рустам бо ашкабус баромад. хондам. хеле ҷолиби таваҷҷӯҳи султон афтод. ӯ ҳатто баъзе байтҳоро ба такрор хононд. фаррухӣ пагоҳӣ ба назди унсурӣ омада, бо ҳамин суханон ба ҳуҷраи болохонагии ӯ ворид шуд. аз унсурӣ шоҳнома хост. китобро гирифта тез тез варақ зад. набарди рустам ва ашкабус ва кушта шудани ашкабусро пайдо кард ва дар он боб ин баҳси ду паҳлавонро хонд. баду гуфт хандон ки номи ту чист? тани бесаратро кӣ хоҳад гирист? таҳмтам баду гуфт ки эй шумтан, чӣ пурсӣ ту номам дар ин анҷуман? маро моми ман ном марги ту кард. замонам маро путки тарки ту кард. кашонӣ будъа гуфт беборагӣ, ва куштан диҳӣ тан ба бечорагӣ. таҳмтан чунин дод посух бадӯй, ки эй беҳуда марди пархошҷӯй. пиёда надидӣ ки ҷанг оварад, сари саркашон зери санг оварад. султон ин фикраро 3 карат хонондааст, гуфт Фаррухӣ, ва боз ин сатрҳоро ҳам ба такрор хононда гӯш кардааст. гӯянда фикраи зеринро қироат кард. камонро бимолид рустам ба ҷанг, биғурид монанди ғуррон паланг. пас он гаҳ ба банди камар бурд чанг, гузин кард як чӯба тири хаданг. хаданге баровард пайкон чу об, ниҳода бар ӯ 4 парри уқоб. бимолид чочи камонро ба даст, ба чарми гавазн андар овард шаст. сутун кард чапрову хам кард рост, хуруш аз хами чархи чочи бихост. чу пайкон бибусид ангушти ӯй, гузар кард аз муҳраи пушти ӯй. чу зад тир бар он синаи ашкабус, сипеҳр аз замон дасти ӯ дод бус. қазо гуфт гиру, қадар гуфт деҳ, фалак гуфт аҳсан, малак гуфт зеҳ. султон набардозмойро ин тасвири набард писанд омада бошад, чӣ аҷаб, гуфт унсурӣ. ба фирдавсӣ инсоф бояд дод. ҳақиқатан устодона гуфтааст, эътироф кард Фаррухӣ. эҷоз кардааст. сухани ӯро бурида бо овози паст ва як нав мутафаккирона гуфт унсурӣ. ман ҳам ба ин фикрҳо диққат кардам. дар воқеъ бо калом сурати набарди ду паҳлавонро аз ин беҳтар кашидан муҳол аст. мисли он аст ки шоир он набардро ба чашм дида ва ба гӯши худ шунида, тасвири онро дар ҳамон ҷо карда бошад. абдулвоҳид мегӯяд, султон ҳатто ба ваҷд омад, мегуфт: баҳ баҳ, инак шоир. вале мақсуди ман дигар аст, устод. ин шоири фасонагӯй бешак аз султон подоши фаровон хоҳад гирифт. бигзор бигирад, вале метарсам ки мартабаи маликушшуароӣ ҳам бигираду мо ҳама мисли шогирдонаш дар сояи ӯ бимонем. ба унсурӣ чашм духта сукут карду боз гуфт: ман ба шарафи ғалабаи султон дар ҷанги ғур мадиҳа навишта будам. вай аз қабати дастораш варақи лӯлапечро гирифта ба мадиҳа ин мисраҳоро афзудам. ӯ сатрҳои хитобан ба султон гуфтаашро хонд: то чанд бандагонат бидиданд ин замон, кас дар ҷаҳон ҳаменабард номи Рустам. камтар ҳоҷиб туро чу ҷамъу чу Кисро, кеҳтар чокар
туро чӯ геву чӯ бежан. Унсурӣ ин нав пас задани қаҳрамони шоҳномаро написандид ва гуфт: лозим набуд, киноя аз шоҳнома аст. хонандагон метавонанд инро ба ҳасудӣ нисбат диҳанд додан гиранд. ман султон ва сипоҳиёни шерафкани ӯро барҳақ меситоям. устод, биёед бо Фирдавсӣ яке табъозмоӣ бикунем. ними умрашро сарфи шоҳнома кардааст, 35 сол. ман дар ин муддат 10 шоҳнома менавиштам. ба гумонам ӯ табъи равон надорад. ман мӯътақидам, ки шоҳномаро аз табъи рӯстоиёнаш бо тешаи кунди хаёл бо сад ранҷу озор тарошида баровардааст. мехоҳед бо вай мушоара бикунед? бале, 4 мисра шеър. 3 мисраи аввалро шумо, ман ва боз ягон шоири дигар Асҷадӣ ё Зинатӣ мегӯянд. 4-умро бигузоред Фирдавсӣ бигӯяд, агар тавонад. ӯ бозиро хоҳад бохт. он гоҳ бигузоред хабари мағлуб шуданаш дар мушоара ба гӯши султон бирасад. мақсади маро фаҳмидед? мақсадатон маълум, аммо агар вай ғолиб барояд чӣ? мо 3 мисраро пештар мебофему дар мушоара чунин вонамуд мекунем, ки дар ҳамон ҷо бадоҳатан гуфтаем. худ медонед, мисраи 4-умро дафъатан фақат шоире гуфта метавонад, ки табъаш дар ғояти равонӣ бошад. мушоара бозии наҷибонаест. дар вай луттибозӣ кардан гуноҳ аст. хуб, пас мо ҳам шеърро дар аснои мушоара мегӯем. ҳам Фаррухӣ ва ҳам Унсурӣ бадиҳагӯёни забардаст буданд. хусусан устоди Фаррухӣ дар ин ҳунар масал шуда буд. байти «Чӯ гашти ба аспи бадеҳа савор, баровардӣ аз ҳайли фикрат димор» гӯё дар ҳаққи ӯ гуфта шуда буд. мушоараи бадеҳагӯӣ дар байни шоирон хеле ривоҷ дошт. бинобар ин ривояте, ки дар бораи мушоара 3 шоири дарбори султон Маҳмуд бо Фирдавсӣ дар ахбори таскираҳо омадааст, аз эҳтимол дур нест. соҳибони ахбор дар боғе воқеъ шудани он мушоараро зикр мекунанд. дар кадом боғ ва боғе ки маълум нест. бигузор дар боғи Унсурӣ ё Фаррухӣ ё шоири дигаре воқеъ шуда бошад. ин барои мо ва барои хонанда фарқе надорад. алқисса шоирон дар манзили яке аз дӯстони худ ба чӣ муносибате ҷамъ омаданду Фирдавсиро ҳам даъват карданд. ба Фирдавсӣ писандидани султон шоҳномаи ӯро табрик гуфтанд. шеърҳо хонданд, мутоибаҳои зарифона карданд. дар миёнаҳои суҳбат Фаррухӣ таклиф кард, ки биёед азизон мушоара мекунем. бо ширкати устод Фирдавсӣ мушоараи мо бояд хеле гарм ва шавқовар бошад. таклифи ӯро ҳозирон гарму ҷӯшон тарафдорӣ карданд. охир мусобиқаи фикр, маҳорат, заковат ба кӣ шавқовар нест? ҳазрати Маликушшуаро сар кунанд, мо пайравӣ мекунем. ба Унсурӣ рӯ оварда хоҳиш кард Фаррухӣ. қабул, пас шурӯъ мекунем. Унсурӣ дақиқае фикр карда ин мисраъро гуфт. чун орази ту моҳ набошад равшан. Фаррухӣ бадоҳатан мисраи дуввумро гуфт. монанди рухат гул набувад дар гулшан. баъди як нафас Асҷадӣ афзуд. мижгонат ҳаме гузар кунад аз ҷавшан. Фаррухӣ Фирдавсиро ба мусобиқа хонд. устод, мақтаъро аз шумо илтимос мекунем.
фирдавсӣ даъватро иҷобат накарда наметавонист. чашмҳо ҳама барои ӯ духта шуданд. ҳозирон сӯи ӯ на фақат бо ҳисси ку чӣ мегуфта бошад, балки бо як навъи назари тараҳҳуомез ҳам менигаристанд, ки мабодо ӯ душвортарин мисраи дубайтиро бо ҳамин вазну кофия ба зудӣ гуфта натавониста шармсор шавад. фирдавсӣ мисраи асҷадиро барои худ бо овози паст такрор карда, як лаҳза андешиду гуфт: монанди синони гев дар ҷанги пашан. аз аҳли маҷлис баробар фарёдҳои аҳу оҳ бархост. ин аҳу оҳ нидоҳои таҳсину офарин буданд. дар як лаҳза бо чунин мувофиқату мувозинати сухан, чунин ташбеҳи бикр ва комилро пайдо ва маъниро устодона мавзун кардан тавонистани шоир дар воқеъ ҳайратангез буд. маликушшуаро гуфт: ҳазор аҳсанат, эъҷоз кардед, эъҷоз. гӯён дасти фирдавсиро, ки дар паҳлӯяш нишаста буд, бусид. дар муқобили ташбеҳоту қофияҳои обшуста ва ҳазорон бор дар ҳазорон шеър такроршуда, хусусан дар байти якум, мисраи фирдавсӣ тамоман нав буд. ин муошараи се шоири машҳуртарини замон ба зудӣ дар шаҳр овоза ва ду байти дар он гуфташуда вирди забонҳо гардид. ғалабаи фирдавсӣ дар он мусобиқа табъу зақовати тезҳушӣ дар таърихи адабиёт сабт шуда ва инак 1000 сол инҷониб дӯстдорони шеър онро бо ҳисси ҳайрату офарин дар ҳаққи сухансарои кабири тусӣ такрор мекунанд.